Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо бародаро. Ина аз худи Қозоқистон вориши бухаҳои зотӣ бародаро. Якум мошин омад. Ҳозир майда мехамонем чуна. Яъне мехӯрорем. Дар хуш ҳаст. Адрес ноҳияи Рӯдакӣ. Ленинский район, Деҳаи Наҳуд. Ана ин паворот медурем, анҷа фирмачае дорад. Бухо омадан бо қачаҳои патсоз хеле шӯрак бародаро. Ино даравда худшона мегиранд. Ана стойкара бинем бародаро. Айка манай лимузинчалиша нигоҳ кунед. буқачаҳои хеле шӯрак бародаро. манами бо дига хел будайда парводаш беҳад хушрӯ. ина бинед. ина бинед чӣ хел хушрӯай парводашон. ина бародаро прицепов овардем ако галаваи мошин. нигоҳ кунед чӣ хел буқаҳои шӯраки хуб калонтар будайне ки ино. Oz me paraka. Ина бародаро бинед. Машаллоҳ. Çok. Metro, juice be. Oči. Pedro Madan be. Me garda brada poç Pedro ya. Çok. Tamam. O rahmetliler bu bina. Usbeste, usbeste. Хорошо, tamam. Хуб ина бародаро. Зиябалокада даровардем. ҳаштод сар бухачаҳо омад. 80 сар. ҷабо таи 20 дига аст. ҳамагӣ таи 100 та буқа ҳаст. ешошон яхширо тамошо кунед. ҳамагӣ 80 сар буқа омад. 20 та бо даиҷа ҳаст. таи 100 та буқаҳо ҳаст ҳамиҷа бародаро. ай 5 моҳа то 6 моҳара бародаро. Mana hiç çalış angus.
ай 13000 сомонӣ сар мешавад. 13000 сомонаш ҳам ҳаст, 14000 сомонаш ҳам ҳаст, 15000 сомонаш ҳам ҳаст, 16000 сомонаш, 17000 сомонаш. анаи ба камерара гузаштаеста. барои худшона нишон додам майда майда. анаи алам зур буда инеки. анами алам маҳқулшина пушти вай баҷо шид. буқои хеле бақуввати шӯракам бародарам. ай раҳи дур омода бошам буқао шӯракай. мана и алара тамошо кунем. чӯ ҷанвар чӯ инҳо боақл будаи камерара дид исусу гузаштаест. нами алара гуфта будем да чихел шӯрак устон ғавси хушрӯ буда. ина хурданоша бинем бародаро. буқачаҳои зур зур омадагиа. бародарон барои шумо як свет ташкил кардем. хушрӯ тамошо кунед. майда майда айтахуш драни буқачаҳо дар омадем. рафтем ака майда майда. тамошо кунед. ҳамин мол маълум айда хахушам хеле мебини маълум айда. тамошо кунед. стойкара бинед. шохдор бешох ҳамаи намудиш аст. мана инора бинед. чиша нишон додан омудеста. ино боақл буда. камерара мебинам яктията меояд чун. мана сиёҳа бинед. балечкои сиёҳ. барои бони. барои бони бача биё. мана наванги алара ки гуфтум. анаи ай пеш бинед. стойкаша бинед. тамошо кардем бе тамошош бетун тамошо кунем. яктията мегирен да. ака 5 та метин та ята ҷон дора биё. савдо ака бемалу. ина шоколад ави шоколад. шоколад тамошо шохдор. ҳой. яш сирхала рави. талкои ома. ҷана. чӯча будаи бу. ҳой. мана и бешох. Смешими чорнопёстор. ҷой вақти бонӣ. барои бонӣ бачо бемалол. ана ира бинед аки. стойкаша бинед. рагардиш арнолай. ҳам хел майда майда бромда мерем. хушрӯ тамошо кунед. нархуша гуфтем, адресора гуфтем. даставкаш бародаро ҳамин 10 та гирифтем то дари хонатона мебарам. аввай камаш ба маслиҳатай ё мошини худтон қатӣ меем ё солярка пулемете мебара метиҳем. 10 та кишид даставка бепул то дари хонатона.
خونه ما تماشا. انا ای کرپاتای قزاقی تماشا کنید. راضی روید. این با دیگه خیلی بیرونی. نزن آبو. نه نمیزنم.